Ассалому алейкум. аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. ҳозир ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел ангур дар гармхона сабзида истодааст. Ако гармхона дар ҳақиқат гарм аст, зери плёнка аст. Ана ҳамин ангуре ки шумо мебинед, 3 сола ангур, дарахт, навъи пёстри. Анако ҳозир ман аз наздик мебарам, нишон медиҳам. Дар ҳар як навдаш ду хуша ангур бастааст. Дар ҳар як навдаш. дар ин навдаш бошад 3 хуша бастааст. 1, 2, 3. Карваяш 1, 2. Акун дарозиашро бинед ки 80 сантиметр шудааст. ва тахмин ягон ҳафта, 2 ҳафта пас ин дар гулкунӣ медрояд. яъне ман чӣ гуфта меҳастам, ин яке аз таҷрибаҳо аст ки нишон медиҳад ки дар гармхона ангур 1 моҳ пеш аз ангури кӯчагӣ тайёр мешавад. ин ангури пёстри маззаи ананас дорад. ман аз дур нишон медиҳам. мана килёнкаи болоро мо 1 ҳафта пас мегирем. ин ангур баъд боло биромада ҳамон болои лимонхонада мегардад. як огура нишон диҳам лимоно чӣ хел гул кардааст. ҳозир агар дар даруни лимонхона бошед, кайф мекунед дар ин бӯи гули лимон. як роҳат аст. шамола бинед. грейпфрут камтарак хунук задаги буд, аз нав авҷ кардааст, лекин гул накарсодааст. соли гузашта ку дудона баста буд. ҳамин аввал гуфтам мефурӯшам, айна бо дилам нашуд фурӯшам. ана ин мандарин гул карсодааст. пури гул дармашуд гул гашта гул. инҷо да гул, инҷо пур аз гул. худо хоҳад имсол бо бисёртар мебандад. ана инҷа ман ижвикаи марминҷони бехор ёфта овардам. имсолаш инҷа шинондам, хор надорад. чиндан мегиред, хор надорад, калон мешад. соли дигар ҷо мекӯчонам. ин лимони калони ман. имсол ин гул кам дорад, аз сабаби он ки ман қисми поёнии лимонҳоро бурида партофтам. хатогӣ кардаму, лекин хай ҳеҷ гап не, бо имсол бо зиёд мешавад. хай имсол 1000 дона нагирифтем, 500 дона гирифтем. Да гап не, замбуро гашт суден. ин замбур не, ин шмел. ин замбури асал не, шмел. инаш замбури асал. замбури асалу ва шмел буд. ана дӯстон, бо як ангури дига ба шумо нишон диҳам. инаш набаст. ҳадди 1 метра шудааст, набаст аст. инам сорти украинӣ, инаш дубовский розовӣ. ин вообще супер ангур. ана ба ҳамин бо чӣ нишон диҳам дар инҷа қизиқ бошад шумо. хай инҷа пури ангурбача карда гаштем дар дурнаш. ҷои холия намемонем ки холӣ монад. ҳамин як ваҷабда якта қаламча мекунем ки ин қаламча чӣ? қаламча ангур ниҳол мешавад. ниҳол чӣ мешавад? ниҳол пул мешавад. дар камтарак меҳнатда пул ёфтан мумкин. мана ин мандарини карликовый. ин бо пешпазак, ин пеш мепазад. ана ин қаламчаҳои ниҳоли алвика. мана баркарсодааст, ҳамааш баркарсодааст. ин ҳай худо хоҳад мегирад. дар даруни ана ин дутта ман тар кардам донаи чӯкадуро ки тезтар бурояд гуфта. хаем донаи чӯкаду аст. ана донаи чӯкаду ва донаи тарбузро ки неш занаду тезтар бурояд гуфта. мана донаи тарбуз хам таги ҳамин донаи тарбуз пур аст. як 2-3 рӯз пас дар стаканчико мешунонам ки буромад. донаи тарбуза дар чӯкаду мо пайванд мекунем. шумо тамошо мекунед. ва бурда кӯчада дар боғи ангур, дар беқинои ангурро мешинонам. як эксперимент да.
анне дутта дарахти манго аз донаш бировардам, бисёр сорти хуб ба мазаи калон. Акан як 8 солам шавад мумкин банданда ино баргоша сунонамда авто мана буридам бога каштака сабсушда истодааст. Манам хел экскурсия дуровардам ман шуморо. Раҳмат ба диққататон.